соати 15:30 дақиқаи рӯзи гузашта, яъне санаи 25 октябри соли 2020 байни сокинони деҳаи Хоҷа Аълои ноҳияи Исфара ва сарҳадбонони қирғиз муноқиша сар зад. ҳодисаро қошунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон чунин шарҳ медиҳанд. сокинони деҳаи Хоҷа Аълои ноҳияи Исфара дар дохили деҳа қубури обгузарро ки кӯҳнаву фарсода шудааст иваз мекарданд. ҳангоми кор 25-30 нафар сарҳадбонони мусаллаҳи ҷумҳурии Қирғизистон ба назди деҳаи мазкур ҳозир шуда аз сокинон талаб мекунанд ки корро қатъ созанд. онҳо даъво пеш меоранд ки маҳалли кори шаҳрвандони Тоҷикистон минтақаи баҳсӣ дониста мешавад ва аз силоҳи оташфишон ҷониби сокинони Хоҷаи Аъло тир мекушоянд. ин ҳолат боиси нигаронии сокинони осоиштаи деҳа мегардад. мавриди зикр аст ки ин қитъа, яъне мавзеи кори сокинони Хоҷа Аъло қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон буда, иғвогарони навбатии марзбонони қирғиз ба мураккаб намудани вазъият дар хатти сарҳади ду давлат равона гардидааст. хушбахтона аз тирпаронии марзбонони қирғиз сокинони Хоҷаи Аъло осеб надиданд. корҳо дар маҳалли муноқиша муваққатан қатъ карда шуданд. дар ин бора дафтари матбуоти Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон хабар додааст. байни сарҳадбонони ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ду кишвар гуфту шинид идома дорад.